Як бор дигар салом алейкум бародарои ҷон ва бародарои тоб мошино ҳазор омад барои дастгирӣ барои подписатсо барои лайкотон. Первочрат бародарои ҷон ҳамун видеоро мегирем стоп мекунем, лайка обязательно намезанем барои ки лайкотон гаре нисистай чанд ҳамун лайкҳоро задем, ҳамун подписатсия кардем, ҳамун видеои мо тоб дахез бо ҳамода мотиватсия мешавад. Бо мо старатсия мекунем ки мошини арзон бисёртар бикунем ба навор гирем барои шуморо. Хулас як видео мепартам бародарои ҷон қариб 1 соат 2,5-3,000 просмотр мегирад, не ки лайкош боварки хеле да бояд 1,500 ё 2000 лайк мегирад, 500 600 700 груба лайк мегирад. Ҳамун лайк че бизанаш бесумай бародарои ҷон, жилетиш накунем, мақсад жилет накунем, орам жилет накунем, биёем мошини арзон барои худод бикоем. Хулас гапа зиёд намекунем. Имрӯз шанбе омадаем мошини бозори шаҳри Душанбе. Мақсад ҳавора дидесем борония, не ки боронидак бародарои ҷон тавсиятон наметем ки мошин хариб бинем. Боронида мақсад медонем ки мошини сӯхтагӣ бошад, танаш ягон ҷо пепокеш мезанад, намефаҳмӣ ё ки мотор зуд кунад, намефаҳмӣ. Барои ҳамин мо омадем мошинбозори Душанбе, мошин савдо нестаем, мошин ҳам қиматай бародарои ҷон, арзон нест, не ки мо старатсия кардем мошини арзони хуб ёфтем, ба навор гирифтем, баъд ҳамун видеотона качествашо баланд кунем ки мошина хушрӯ бинем, ягон ошибкаша, ягон камбудиша. Агар мо ягон гапи камбудӣ зада бошем, ягон гапи пасту баланд зада бошем, аввалаш узр мехоҳему, баъд бинависем, обязательно дар комментария бинависем ки мо хатогии худмона ислоҳ кунем. Боқӣ ҳаматон сарбаланду хонобуд бошед. Як бори дигар салом алейкум бародарои ҷон ва бародарои тоб мошинҳо. Бисёри вақт комментариёро аҳамият метавам. Додарҷон рафти ҳатман ягон бечкачаи пеши бозора ба навор бигӣ, ина оварданша наканеса. Як ду маълумот оид барои бечкатон метавам. Мақсад киҷош мепурсад, чӣ хеле киҷош тез вайрон мешавад, чӣ хеле ҳамаша ҳозир видеора хушрӯ ба ҳазур монед, дар як ҷои тоқагӣ гуфти гапҳо бишнед, видеора ба ҳазур тамошо кунед. Мақсад хайози камтар шумаи ӯ боло, шума аҳамият натем бародарҷоно. Бисёртар дутиёра киҷошон вайрон мешавад, рулавоёшон, хадавоёи пешон. Баъд карманкоз ҳамаша дар бораи ҳама чишон маълумото метавам бародарҷоно. Мошинчаро дидесен чӣ хел меҳнати хушрӯ кардагия, танаш бовар ки шишаи мошин ба таърифа ҳаст, любой хел ба таърифа ҳаста, ягон унҷои на ҳастишай на баландишай бародарҷоно. Дискачаҳои обсӣ, мошинчара обс стили обс тайёр кардаган, амивател фар, галагено, фаро ҳамаро чотки кардаган. Ҳама маҳалли бои 1 сола 2001 амивател ҳама чизош ҳаст, дискабалонои пачка задагиай, солош 2001 тоза. Ана танировкаш боша 1 солаи ровна мошин айучот бировардагӣ тайёра миёй, фақат айпай уҷатҳо номрош мешавад. Марамат ҳама каса тамошо мекунем, баҳри дутича обязательно ҳамун лайкҳоро мезанем. Мошинчара дидесен чӣ хеле ҳастаниз бародарҷоно, ба кирои таъриф ҳам ҳаста, қимат ҳам боша беҳиматай бародаро. бовар ки мехӯрад. ҳозир нишонтон метавам ки масъалаи кузов киҷош чӣ мешавад, чӣ хеле мешавад. Бисёри дутиҳо бародарои ҷон инами тарафҳо, инами швелеро, полни қатинаи поёно задагӣ мешаванд ё мезанашон хеле. Ай бародар кузовш мегӯяд 200 солам биган гарантия метавам, мақсад кузовда любой хел ҷавобгарӣ метавам. Ина ҳозир ҳама каса мебинем. Тозагии кузова бародарҷоно дидесен, кайфияти кора дидесен, нигоҳ кунед. Кузов пачка. Ини миҷошон 100% мепусад, 100%. Иҷошон гарантияш қад мепусад. Иҷора дидесен ҳама герметик заводскои, ҳама стикош ҷошда. Оғи ираби газ установка кардаги мошинча кунша биёғи маълума ёғи бародарҷоно. Ба кирои таърифа ҳаста. Салонаш бо як салони аҷоибай бовар кунем бародарҷоно, тамошо кунем. Ҳолатҳои балоноша дидесен чӣ хел навнавай бародарҷоно. Марамат ҳолати салона диден чӣ хел мебел салони хушрӯ кардагия, апишкои мақсад кандаги лаву даҳанаш хеле чӣ неста. Ҳамаш ҷамаки хушрӯ топ тоза кай. Бовар ки дилам да зад ҳай мошин бениҳоят тоза. Потолокшам тоза бад нест. Скамейкои латасон ай болош чихолои хушрӯ кардагия. Бовар кунем поликора би дилат намеша ки поча тамони бишини. Мошинчаш натури ба таъриф абдай бародарҷоно. Ира фақат ҳам балечикошон медонам. Дар пешора диден чӣ хел мебел салон кардагиан. Регировка ба кавои дошта. Мошин бо заводитай. Нигоҳ кунед чӣ хел. Вай. Иҷора мебел кардагиан, полни кондитсионер кор мекунад ях. Дар рӯи пеш электропакет да, чихолчой
ба зеб кашидаги пробегш боша 160000 бениҳоят пробеги камай бародарҷоно. ана дар бораи ҳолати пеш бо мефаҳмонумтон бародарҷоно. бозе ина мемонам ҳолати мотора коркин шуда мошин заводита хака сераном овози юзи ай пеш намефаҳмиш вообще да пеши мошин боши намефаҳми просто ки ин мақсад телефон чӣ хеле звука пеш мекаша ба худаш мекаша атсаки фартук шаби ба мефаҳми кузовш дар ҳақиқатан зури бад фукш умуман ба филм задагӣ надора ланҷиронро дидесен чӣ хеле ҷоак шуда чашкош мотори пеш бозор мотори хичонан мақсад як гашти қаврғагия гарени баъд перевалахир када мебура баъд дутиёра бародарҷон инемиҷошон бисёртар мепуса дидесен инемиҷо ҳама мепуса аяка ҳама чиз заводскои ҷошдай оли лезит кадагиш нестан ина нигоҳ кунед чихе топ тоза кузов идеал нест асlan мотор коробка хадавой масла пасла намехира ягон чи расходам надора дидесен мошинча чӣ хелай хулас яка мошина 62000 сомон мега каму беш муомила мекунем мега успед кунен занг бизанен дар тамос кунен бовар ки ай мошина ма гарантия метавонем ки мумкин як рӯз ё ду рӯзда конкретнаи гап савдода бояд бирава боро ки хеле састани хеле чиз камай худмонда редкия бародарҷоно ана номероша зери наворда мемонум бародарои ҷон 62000 сомон мега боз муомила мешава мақсад ҳуҷҷати солонааш тамом шудага ба фикр ки дора ё нам ҳамеша напурсидем ростӣ не ки як сола танировкаи роҳ надора мошиниш авчод бурвардаги транзит тайёра консонер ях занг занен дар тамос бурен варианти алиш нестай ака мега илтимос ба варианти алиш фақат суми нах наличко занг занан любой устов подъёмник жестянчик малярчик хештавор ақраб любой ҷо мега мебаша бадилпирӣ мақсад мошиниш тозаи уверини бад гап задесай марҳамат занг занен дар тамос бурен нархш боша 62000 сомон барои ҷон боз хеҷбеки навбатӣ диска калпак 97 солушака солош 97 диска калпак балноша дидесен ин дури чихе балнакои хушур дора мақсад мошин каму беш камбуди дорост камбудиошона мегӯям моикаш мекада мевард бо хубтар мешид марҳамат мошина авчод бурвардаги тори аз сола ҳуҷҷат дора мошина дидесен дига асталин детало ҳама цекош ҳама ҷошта инеми мақсад ами крил қати инеми бампериш кор дора хайна 250 250 хайма 1000 сум бигем кор дора ҳолатҳои балонш диска калпакай балнош пешош наван мақсад марҳамат ҳолати тарафаш и ба фикрм қафошам камтарак удар хурдагия бародарои ҷон мақсад серьёзный бад нест марҳамат ҳолати чашкош як бинем чашкош заводскои хилиш будай варид нест марҳамат и тарафшам буарка болош при хокчангай намешаваш фаҳмида газ доштай баъд багажшам краска талабай бародарои ҷон қатисаш салон тигр салонай бародарои ҷон бо чӣ дора чихоли хушрӯ кашдаги потолок лон буарка данам печида хеҷбек афшикои пеш простой мошина химическа талабай бо мониторча задагиян люк доштай як чашкои пеша бинем чашкои пеш буарка хушрӯ будай ана мошина фукуш атсеко ҳама чиз ҷошда ба фикрам задаги серьёзи надора ланҷироно ҳама чиз ҷошда ира ба фикрам мошин фурӯшон мехарам мотори 1.6 модули абс дор будай нархш боша 32000 сомон боз муомила дора рақамота мегӯй ака 00 рақамота айсар бугӯ ака 00 977 4087 марҳамат рақамот зер навода ака вариантҳои алиш ҳастаю нестай вариантҳои алишам будай марҳамат занг занед вариантҳои алиша пешниҳод кунед марҳамат бародарои ҷон боз як астраҷи нархи дастрас солаш 2001 инжектор дискош бовар кунед соткаги агар дискои селекшн бизанед бо нарх навош дигар марҳамат ҳамакаса тамошо кунем баҳри астраҷи лайкора обязательно мезанем мошин нарушка кор надора краска талаб нестай бампери пешиш камтарак немҷаш сарапина дошта ҷои загрушкаи бампер нестай ба хайраи ҷош дига деталош созай марҳамат ҳолати қафош як багаж шаҳуи кунем бинем ки бародарои ғаруй бинам айрай дур чӣ хеле гуфтум дар навор бародарои ҷон ҳамин кунушон бисёртар задагӣ меояд куни мошин мақсад қафош бигем задагӣ нестай
мошинкаша як химчиска мекард агар бо беҳтарин мешид. Қафошам нозада. Марамат ҳолати стойкои параш. Аркоша як бинем пусидагӣ надора. Аркош ҳамаш лезва заводскои худаш. Салони 2001 тозаи абшикои 2001 тозаи скамейкош ҳамай боло чихоли тури кашдагӣ. Марамат ҳолати пешиш дадари пеш электропакет регировка бакавой коробка боша механик мақсад ҷеста бар барои дастмонак доштай. Майтафони пионер кондитсионердор. Ака кондитсионерш кор мекунад? Кондитсионер фриём надорам. Бия капоча мекушои бинем ака. Ака мега кондитсионер система ҳама чиз ҷошта хейна боғоз мебинем. Магниткаш вайрона. Ака мега фриём дошта. Ака мега магниткаш вайрон да хей бахая 500-600 милисошавия. Марамат ҳолати фартукуш эй тарафиш пешо ҳама нозада ҷошта. Чашкош тоза. Мотор боша мотори инжектор 2001 тозаи мошин бародарои ҷон. Нархш боша 49000 сомон успет кунед. Нархи дастрас бо савдо мешава. Ака рақамот ҳама гӯй. 906 38 4 марҳамат занг занед дар тамос буроед. Марҳамат бародарои ҷон боз як Toyota Verso. Солаш чанда акайра? 2008. ҳуҷҷатҳои солонаш қай таъинировкаш чанд қай? 4 моҳ ҳуҷҷат дора, 4 моҳ таъинировка дора. Мотори дизели D14. И D14 бовар кунед бародарои ҷон. Зураи нақшам бовар кунед, нархи дастрасай. Бози дар бораи дига ҷошо маълумот охира нақшам мегумтон бардаро. Марамат ҳолати қафош мошин авичо дуровардаги Toyota Transit нарушка краска умуман кор надора. Танаш тоза акай. Марамат ҳолати и тарафаш. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Як салонша тамошо кунед. Дари қафо электропакет, салон лата салонай. Салонша бовар ки як сухои химическа кунӣ. Бовар кам қохшури беҳтарин мешава ки бериш мақсад краска талаб нест. Марамат 4 дар электропакет, блокировка дар, ду тарафа мултирул, коробка боша механик, бо чӣ доштай? Кондитсионер доштай. Марамат оз як ҳолати танаша мебинем бо тарафша қад моторш диска балной заводскоишай. Балнош як 60-70% як капоча кишо бинем ака моторша. Бамперои пешам бародарои ҷон датчик партроник доштай беҳтарин. Як капоча оз мекушем мебинем ҳама каса. Марамат ҳолати мотори D14. Ин мотор хеле вайрона мақсад ягон проблема надора ака. Задагӣ хеле сериёз надора. Чашкош бародарои ҷон ба мефаҳмидагӣ ма тоза ҷеш пластмаса хай бо устодтона бире. Мотор коробка хадайор асбоб дора ё не ака? Тайёра ё ака? Нархш боша бародарои ҷон нархи дастрас 59000 сомон успет кунед занг занед дар тамос буроед. Рақамот ҳама мегӯй ака? 906 38 4 марҳамат рақамот зер наварда обязательно занг занед успет кунед. нархшам бовар ки нархи як астраҷӣ гуфтаистан занг занед дар тамос буроед успетиш кунед. Бародарои ҷон Nexi навбатӣ солаш чанда ака? 94. ҳуҷҷатош чанд қай ака? 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Утилизатсия надорам ба фикр 2 моҳ дошта боша агар ҳуҷҷат. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Мошин танаш кор надошта. Марҳамат ҳолати пешиш. Марҳамат бо ҳолати як қафоша мебинем. Марҳамат мошин краска талаб нест. Агар ҳами стопоша ду тай дига ҳами стопои китайски бизанем 300 сом бовар кунуш ҳам хушру мешава. Хейра барои куншо маълумот натем мешава барои ки ё бисёрш тозан чашко ё намедаранд. Ина ҳолати багажаш сухтагӣ мақсад нест. Марҳамат ҳолати тарафаш ҳамун дарш камтарак ам поёнаш хеле ба фикр полировка қад мера хрӯштаги пай песа чи хеле ҳаст. Марҳамат ҳолати салонаш абшикора кожни салон кардаган электропакет мошин ай болош чихол кашдаги салон лата салон ай болош чихол кашдаги потолокшам кожа буда. Марҳамат 4 дар электропакет хулас яъни пластмассош ба хайр бародарои ҷон 250 сомон комплектча мақсади қавхош аҳамият наметем. Коробка боша механик, пробегш боша 360,000 гаштагӣ. Як капоча мекуша ака ҷон капоча бинем. Марҳамат ҳолати моторша мемонем мебинем. Фартукуш бародарои ҷон не ки хушруак фартукуш ба фирм удар надора ба фаҳми шима. Марҳамат ҳолати чашко ланҷироно ҳама стойкош ҷошда.
Акай ҷошон даридагӣ доран ё надора ира ака? Кам таракӣ доран? Ё нексияшон асlan главни дардошон ҳамиҷа айда мақсад. Хаки параш не то бо устодтуна бардарои ҷон мегӯен обязательно меорем бо мошина қабул мекунем. Нархш боша 19000 сомон ака мега боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 908 08 18 81. Марҳамат рақамот зер намуда занг зане ҳатман дар тамос бурем. Боз мошини советский навбатӣ ВАЗ 2190 мошина учёт бировардагӣ таврай. Ҳуҷҷатҳои солнаш бучидага мошин транзитай. Мошина дидестен чӣ хеле аҷоибӣ як чизе буд дар дарини салонша мебинем. Мақсад видеоро нагзанед то охира тамошо кунед, нигоҳ кунед чӣ хел меҳнат кардагия. Навшка краскаш умуман кор надорад, краскаи хамелеонови задагиан. И свето чанд намуд свет мешава бародарои ҷон. Мақсад як полировка мега, агар 4 дискачаи торсш бизани бо бениҳоят хушрӯча меша, агар бояд тонировкаи дига кунӣ. Нарша боварка ака нархи дастрас мега. Дарини бо дурнои фарша чӣ кардагия? Карбон викардагия, хушрӯак омадагия. Агар сиёмка да безе бомоса бошанд ки ай вид мақсад мушинча хушрӯай марамат ҳама каса тамошо мекунем. Ҳолатҳои балонош як 70-80%, дискои заводскои хичай мошинча транзит дай. Мошинча краска талаб набдаи тарафшам тоза ягон кор надора. Марамат ҳолати як салонша мебинем. Апишкачоша бинем чӣ хел меҳнат кардагия, кожини хеле хат кашидагӣ, тоза хушрӯ шикастагӣ, рехтагӣ гуфти гапо нест. Полшам тозак, мошини салониш тозак хушрӯ, потолокшам сиё кардагиан хушрӯ. Боварка ай компрессора задагиан, ай чизера задагиан хушрӯи баракша. Марамат ҳолати пеш, дарои пеша электропакет кадай. Торпедаша бинем бародарои ҷон, ай торпедаи Opel Vectra, ай чизои дутиги задагия, опси задагия рулша. Нигоҳ кунед скамейкош чӣ хел хушрӯ, скамейкои пеш, ай Opel ака? Ай сечкая? Барош ай чизои компрессори мондага, ай наёш ай Mercedes-ои ба фикрам ай компрессори мондага хушрӯа. Торпедаша бинем чӣ хел хушрӯ кардагия, меҳнат кадай бародаро. Моторш бо кондитсионер дорай, як капочои бинем. Марҳамат ина советский ла бинем бародарои ҷон бо кондитсионер доштай, ҳама системаи кондитсионерш ака мега ҷош дай. Кор мекунад кондитсионер? Ака мега кондитсионер ҳама чиз ҷош дай, 100% кор мекунад, мотор чикиш мега, мақсад браклит кардагия, як мотор чикиш мезани, кор мекунад. Марҳамат ҳолати пешиш на системаи кондитсионерш ҳама чиз, мотори 1.5 инжектор, ҳама чиз ҷош дай, чашкош варид нест, мошина ака мега бензини холия. Ака черепахош варид дора ё надора? Ёра бисёрш ҳам черепахош омедара. Бамперша нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ кардагия, ранги рестайлингӣ кардагия. Нархш боша 14000 сомон мега ака, боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 077 31 96 96. Марҳамат рақамот зери наворда, ака мега конкретна муомила меша, занг занан дар тамос бироянд.